салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Тоқӣ. имрӯз мо якчанд хабарҳои навро пешкаши шумо мекунем. муин ғафуров таваллуд 17 майи 1996 шаҳри душанбе, рассоми омехтаи тоҷик, узви дастаи миллии самбои кишвар, қаҳрамони ду каратаи ҷаҳон оид ба самбо, қаҳрамони ҷаҳон оид ба греплинг, қаҳрамони ҷаҳон оид ба ММА, дзюдо, устоди варзиши Тоҷикистон дар дараҷаи байналмилалӣ дар самбои ҷангӣ. муин дар хонаводаи тағоя ба воя расид. пайваста аз ҳунари паҳлавонӣ тағояш меомӯхт. он вақтҳо ҳам азам ва аҳтам доимо баҳри ширкат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва хориҷи кишвар сафар мекарданд. дар дили муини хурдсол шӯълаи варзиш фурӯзон буду орзуи онро дошт, то ҳунари онҳоро давом диҳад. аз синни 7-солагӣ ӯ ба сексияи футбол машғул буд, аммо 4 амакбачаи ӯ мехостанд ӯро муборис созанд ва аз ин рӯ ӯро ба омӯзиши самбо оварданд. соли 2014 дар мусобиқаҳо дар самбои касбӣ ғафуров қаҳрамони ҷаҳон дар мушзанӣ Магомед Абдуллоевро мағлуб кард. соли 2016 вай бо созмони Осиёи One Championship шартнома баст. вайро тағояш раиси лигаи Комбат оид ба самбо ва ММА Тоҷикистон Аҳтам Хокиров таълим медиҳад. соли 2018 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мусобиқаи дзюдо ба даст овард. вай соли 2018 дар мусобиқаи тиллоӣ дар дзюдо дар Лос-Анҷелес баромад кард ва дар вазни 73 кг тилло ба даст овард. тоҷикро аз клуби Кенамс намояндагӣ карданд. мо барои ворид шудан ба UFC кор карда истодаем. ҳоло баъзе мушкилотро ҳал кардан лозим аст. муҳим аст ки ҳуҷҷатҳои заруриро ба даст орем ва пас аз бо муваффақият ба даст овардан муин шартнома пешкаш мекунад, гуфт Аҳтам Хокиров. дар соли 2016 ғафуров бо ташкилоти маъруфи Осиёи One FC шартнома баст ва баъдтар дар Лас-Вегас машқҳои таълимӣ мегузаронид, то ба чемпионати беҳтарини ҷангиёни ҷаҳон дар намудҳои омехта дар зери сарпарастии созмони ҷаҳонии UFC баргузор шавад. моҳи апрели соли ҷорӣ эълон шуда буд ки муин ғафуров дар UFC дар мусобиқаи ин созмон иштирок хоҳад кард. рақиби ӯ Мавсар Евлоеви рус буд, аммо ҷанг баргузор карда нашуд. сабаб ин ӯҳдадории ғафуров дар назди One FC шартнома доштанаш. рекорди муин ғафуров 15 ғалаба ва 2 бохт аст.